ФСБ Русия 31 муҳоҷири меҳнатиро дар Москва ва дигар минтақаҳои Русия боздошт кард, ки ба терроризм, ба даст доштан дар гурӯҳи ниманизомии исломии Катибаи Тавҳид ва Ҷиҳод айбдор мешаванд. Навори боздошти муҳоҷирон рӯзи 25 август дар чанд нашрияи интернетӣ аз ҷумла дар сомонаи Islam News.ru нашр шуд. ба гуфтаи кормандони амниятӣ, гӯё боздоштшудагон ба ҷалб намудан ва фиристодани ҷангиён ба минтақаҳои ҷангӣ ва ҳамчунин маблағгузории терроризм машғул буданд. наворҳои интишоршуда нишон медиҳанд, ки барои муҳоҷирони меҳнатии боздоштшуда амалиёти махсуси маъмурони амниятии Русия як чизи ногаҳонӣ буд ва онҳо дар вақти кор дар муассисаҳои гуногун, аз ҷумла муассисаҳои хӯроки умумӣ дастгир шуданд. ҳомиёни ҳуқуқи башар мунтазам қайд мекунанд, ки хадамоти махсус парвандаҳои бофташудаи ҷиноиро оиди терроризм ба хотири ҳисобот додан таҳия мекунанд. тақлид аз мавҷудияти таҳдиди террористӣ дар Русия ва фаъолиятҳои пурталотумро дар ин замина ба вуҷуд меоранд. гузашта аз ин, аксар вақт онҳо муҳоҷирони меҳнатиро ҳамчун қурбонии худ ва аз ҳама ҳуқуқҳояшон ҳимоя нашудаи аҳолиро барои ин кор интихоб мекунанд. 442 зарегистрированных преступлений экстремистской направленности